ассалому алайкум дӯстону ва тамошобини сомонаи рахш теҷи. дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд мошинои нав рӯӣ кардам ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. мошинои аз территорияи Москва ва аз территорияи Тоҷикистон. агар шумо дар хали мошинои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсул, ягон аппарат, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумот чад дар WhatsApp имои крамода рӯй кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имрӯза навор астаи Opel Vectra A, Mercedes-ҳои Sechka, Opel Astra G бо нархи арзон, VAZ 2107, Lexus, Toyota Camry ва дигар мошиное ки ба мо роҳ кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои бениҳоят арзон астаи. Opel Kadjar, Opel Hellspecken ва Hyundai Avanta ва дигар мошиноам ҳастанд ки баҳри шумо арзон қабул кардем. Opel Zafira ҳастанд ки солҳои нав ва нархи арзон. ва курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 111 сомону 50 дирам. навора сар мекунем, рафтем то охираш тамошо кунем. дӯстони азиз, фақат лайкора фаромӯш накунед гузорем ва навори имро дар WhatsApp имото силкаша партия кунед. маромад гузорем ба қисми мошинои фурӯшӣ. барои азиз дават кардан котелники бели дача мегани ҷара котелники ина кора бинед. ها اتهاوت اینا خورا بینه برادر اینا همه بارا جمع میکنن اینا هم برادر ورا همه ایکافای کور مون اینا با گراج توچکا داشتن است. سلام علیکم ساده بچه‌ها. تاجیکستان آباد میکنیم، تاجیکستان ما رو میسازیم. ما در کجای باشیم فقط با یاد زن و فرزندمون میشیم، با یاد وطنمون میشیم. سربلند باشه، خانواده باشه، اینا بارا رو بینه برادر. این یگام جای ویش نیست. اینا تازه ایدرونی کار ما با شما برنامه گرفتیم برادر را کار کردن. سربلند باشه لبای بچه‌ها لبای. این السلام علیکم این برادرای تاجیکی من السلام علیکم باشید زنده کار خوب زندگی کار براتون خوب زنده باشید سربلند باشه. ما با شما میفخریم جوانمردای تاجیکی میان مستحکم بسته برای وطن و برای زن و فرزند خود کارو میکنن. سربلند باشه زنده باشه. یک مشیران تمام زنده باشه. این برادرها رقمشون میمونم تنها شما زنگ زدن. سربلند خانم بود باشه. این برادرای عزیز ببینید سربلند باشه. اینا کار را رفته است. شرکتی بختیار در خدمت شما بود. اینا تمام چیز رو بر میکنن، دوری میکنن بودن. اینا سربلند خانواده باشه. یک ماشین فروشی امروزه از سایبادرون که سروچنه مرسدس بنز کلاس H سالی برای 6 سویشورش گاز بنزین بیو موتور جای 8 لیتر коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин хадавой дорад, мотор беҳтарин, кузов тоза, задни мост амаш кор мекунад, хадавой кардагӣ, балон нав, салон тоза кардем харид светои шоколадни беҳтарин мошин дар дуруни шаҳр гаштагиа. нархи мошина мега 34 та мега бо камтар муомила мекунад ва мошин айни ҳол қарор дар шаҳри Душанбе фурӯхта мешавад бо нархи 34 000 сомонӣ. тоқа суми холи алиш палиш намешавад, не ки камтар муомила дорад. промои рақамҳои вавилони соҳибшунаи ва WhatsApp ҳам доранд. кадомешонам халид сечкаи арзон ки лозим бошад маромад бештари маълумота аз худашон гиред. кузови мошин мега тозак мошин чотка ҳама ҷош 100% фақат мегири ҳай мекунӣ. ягон савол то бошад маромад дигар маълумотҳои пурра ва аниқша аз рақамҳои поёнда гирифтон азиз ва чихолҳои навам задагӣ аст. мошин опшин сайстани хуб фақат барои ҳай кардан тайёр аст. бештар маълумот аз худашон. ва агар шумо дар хали мошинои фурӯшии хона, замин, квартира чизе ки барои реклама кардан бошад маромад сурат маълумота дар WhatsApp имои мо рӯй кунед. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. лайкора фаромӯш накунед гузоред. навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба деҳи мошини фурӯшӣ Opel Vectra A сайбадрон ки срочнаи соли 6 сӯзишвориш газ бензин абиё мотор 6 литри простои коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникаи қарор дорад. мошин 9 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. 4 та балон 70%, салон тоза касатон азидем хеле свето. нархи мошин 15 000 сомон аст мега бо муомила ам дорад ва люкам дорад. мошин хай камтар мегад маслахра мега хоин як мотор мекунед, хай нахоин бухтон маслиҳат мекунед. мошин камтар мегад маслахр ҳаст, не ки мошин хеле дасти як одамда гаштеса. нархи мошин 15 000 савдо мешавад. мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. мошин дар пеши корвон аст. хоб ягон саволтон боша, ягон маълумоти зиёдӣ агар хоҳед фаҳмидан аз ҳамин рақамҳои поёмда маълумота занг задагӣ. рақамош якумаш дасти ахираш 60 дуюмаш рақамҳои мақсади тоқа имо WhatsApp, не ки кор намекунад. рақамҳои 55 тоқа WhatsApp имо кор дорад тамом. ва рақамҳои бологӣ аввалаш 100 22 промои рақамошон кор мекунад. хоб кадоми шумо дар хали Opel Vectra ай нам хали сайстанои хуб ки як даста лозим бошад маромад соназ бештар маълумоти пурраша аз рақамҳои поёмда маромад гиред. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ
мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае баъдон ки Opel Astra J ҳастае ки дар территорияи Москва. соли бораи 1999 ҳастае ки сӯзишфуреш бензини холӣ объем мотори 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд хадавои нав кардаги учода мондагӣ мегӯяд хадавоиш 90%, мотор 100%, бензини холӣ, дамкрат, запаска, аптечка ҳама чӣ қоидавӣ дорад. Инчунин электропакет ва кондитсионер дорад. Кондитсионерш кадом шлангаш мега кандаги не ки пайваст мекунӣ кор мекунад мега соҳибош мошинча турбош ҳамаш турбо кардаги аст ҳамаш кор мекунад. хоб нархи мошина мега 160 000 рубл мега соҳибош бо арзон мешавад ба тоҷикӣ агар гирем қариб ки 18 000 сомон мешавад ба тоҷикӣ ва сумаки бо рубл кади 160 000 рубл бо муомила дорад. ва инчунин мошина ба қариб мега тоҷикистон меорад мега ба мисол ки алиша мешавад мега ба мошини тоҷикистон буда алиш мешавад ягон вариантона пешниҳод кунед алки алиш мешавад ва мошина ба қариб тоҷикистон мерад яки нархш дига мешавад ҳай бо вариантона пешниҳод кунем. нархи мошин 160 рубл ва қарор дорад дар Москва да мошин. хоб ин промои рақамҳои Россия ки имо WhatsApp дорад. мошинча мегӯяд қоидавӣ мегӯяд як бародари тоҷики хумона кадоми шумо ки мехарем алиш мекунем маромад вариантотона пешниҳод кунем. дӯстони азиз дар ҳамин ака занг занед WhatsApp имо ва промои рақам. агар шумо дар махалли мошини фурӯшӣ дар территорияи Москва дигар шаҳрҳо боша агар маромад роя кунед ёки мошине ки дар тоҷикистон хона замин квартира маромад мо реклама мекунем. рақамҳои дар болои видео буда 20 да WhatsApp имо дар роя кунед суратча мо реклама ҳатман мекунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. боз як мошини фурӯшӣ ҳастае ки аз территорияи Москва бояд дига. ваз 2107 соли бораи 2004 сол сӯзишфуреш бензини холӣ мотор 1.6 литраи коробкаш механикаи мошин мекард дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. ин мошинам аз як бародари тоҷики худ монад. мошина мега нархша мега 65 000 рубл мега соҳибош бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар Москва метро мегӯяд Шелковская. мошин мега балонои зимнӣ ва ледни дора мегӯяд мошин салонш тозак мошин мегӯяд қоидавия 2004 сол солҳои навтаракай нархи 65 000 рубл мошин дар Москва метро Шелковская. ҳамин хел маълумот. хоб промои рақамҳои Россия WhatsApp ҳам доранд кадоми шумо ки мехарем бештар маълумоти пурраша аз худашон гирем. дӯстони азиз шумо аз кадом маркаи мошине ки лозима мақсад мехарем дар комментария мо нависед агар ки мо ёфтем дар видео оянда аз фурӯшандаҳо ба шумо ҷудо карда пешкаш мекунем. шумо лайкҳоро фаромӯш накунед гузоред ва наворро то охираш тамошо кунед. имконият бошад селкаи навори моро дар WhatsApp имотон падилсаш кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае баъдон ки Toyota Camry 2 соли 26/2008 сол сӯзишфуреш газ бензин объем мотораш 2.4 литр коробка автомат мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегӯяд 4 та баллон мегӯяд пачкай ҳуҷҷатош мегӯяд 10 моҳи дигай кондитсионер электропакет салон тозак. нархи мошин мегӯяд 96 000 сомони аст мегӯяд бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбеда. нархи мошин 96 аст савдо муомилаш мегӯяд дар назди капоти мошин. мошин дар Душанбе дӯстони азиз қарор дорад. фақат илтимос мегӯяд харидори аниқ беҳуда мегӯяд нороҳат накунед. ина рақамҳошон маромад дигар маълумотша аз худшон WhatsApp ҳаст. ва дӯстони азиз ногуфтанамона бозам агар такрор шуд шумо дам агар ягон техникаи фурӯшӣ ягон гомол ягон аппарат ягон маҳсулоте ки барои реклама кардан барои фурӯхтан бошад мо дар реклама шумода кӯмак мекунем. маромад сурат маълумотша дар WhatsApp имои боло буда яъне ки ахираш 20 имо WhatsApp дорад маромад сурат маълумотшро мо реклама мекунем. хоб лайкҳоро фаромӯш намекунем мегузорем ва аз кадом маркаи мошине ки ба шумо лозима ки мехарем дар комментария мо нависед мо дар видео оянда ба шумо пешкаш мекунем. шашум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае баъдон ки Opel Hatchback ҳастае ки соли бораи 1992 сӯзишфуреш газ бензин объем моторш мега 1.8 литраи коробкаш механикаи мошин мега дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. ҳуҷҷатҳои мошин мегӯяд бучдагӣ мошин мегӯяд камтарак мегӯяд хай мақсад ки кор дора мегӯяд соҳибош камтар. нархи мошина мега 17 000 мегӯем бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи ҳамун шаҳрда ки ҷош намедонам территорияи шаҳрда 17 000 муомила савдо дар назди капоти мошин. хоб кадоми шумо агар ягон усто бошед ягон расход агар амид мошина кунед агар мошинча хай мошинчаи хуба мега бо метавонед қиматарак фурӯшенша. 4 дискам дора балоношам средне салоншам тозака инам хеле свето мошин хай бо ягон усто муомила доштае. бештар маълумотҳои пурра ва аниқтараш аз рақамҳои вавилони поёмда маромад занг занед. ҳафтум мошини фурӯшӣ. Lexus RX серияс ҳастад баъдон ки Lexus RX соли бораи 2005 сол сӯзишфуреш газ бензин мотораш 3.5 коробкаш автомат сайзтани мошин мега чоткай ҳолаташ беҳтарини бадае
1 сола ҳуҷҷат, 1 сола танировка, кондитсионер, электропакет, мошин мегӯяд нархаш 110 000 сомона мегӯяд бо айруи инсоф мегӯяд бо савдо мекунем. Яъне ки кожни салон мултирол ҳама намуд комфорта дорад. 110 000 сомон бо муомилам дорад, срочна нархи арзон гуфтесай. 2005 сол бо ҳамира мегӯяд айруи инсоф мегӯяд бо савдои хубам дорад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамошон мегафон ахираш 25 кадомишон хеле Lexus RX ки лозим бошад бештар маълумотша аз соҳибашон гирем. дӯстони азиз, ягон реклама, ягон гов мул, ягон аппарат, ягон техника, чӣ маҳсулоте ки барои реклама кардан бошад марамад сурат ман бошад дар номераи боло буда 20 дар роӣ кунем, мо реклама мекунем. чизе ки набошад мо дар хизмате мо реклама марамад роӣ кунем. ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастаи баъдрон ки Opel Zafira ҳастае ки бисёр дар комментария хоҳиш кардем. соли бароишаш 2002 сол 34 газ бензин, объем мотори 8 литра, коробкаш механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Расходша нагуфтиян. баллони мошин хай средняя 4 диска, инам хеле светод. нархи мошин мегӯяд 48 000 сомонӣ ҳаста, мегӯяд соҳибаш бо савдо муомила дорад. рақамошон 918 ахираш 15 кадоми шуда ки лозим ҳастаем марамад занг занед. мошин мегӯяд ҳолати хуби техникида расходша рости гап гуфта гирифта монам неки напрестем. хоб ҳамин мошинора соҳибашон чӣ маълумоте ки метавонем мо ҳамаро ба шумо мерасонем. дӯстони азиз, кадомиш ки маълумоташ агар кам боша шумо да бо хайхтон занг занем бештар маълумотша гирем. бо i48 мегӯяд арзон ва муомила дора марамад. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ ҳастае ки Daewoo Nexi свети сафед. соли барои 1995 ҳастае ки ҳамгаз ҳам бензинаш кор мекунад, объем мотори 6 литри простой, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. моторш мегӯяд Astragia мегӯяд нав задагӣ ҳастае, документош мегӯяд кардагӣ, мотор мегӯяд 100%, коробка соз, ходовой 100%, вариантҳои алишам дорад, вариантҳоро пешниҳод кунед. ва сумаки нархи мошин 12500 сомонӣ бо арзон муомила дорад. хай мошин дӯстони азиз рақамошон дар поини видео мегафон ва мошин дар сурат ҳолати хуби техникӣ давдаем. мотори Astragia, ходовой падавод, коробка 100%, ҳуҷҷатам доштаем. ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ агар хоҳем ки фаҳмидан аз ин Daewoo Nexi марамад бештар маълумоташа аз худашон гирен. чӣ маркаи мошине ки лозимае нависед, мо дар видеои оянда аз комментария хонда ба шумо пешкаш мекунем. агар ягон реклама боша марамад сурат ман бошад дар WhatsApp имои болобуда роӣ кунен, мо чизои шумо реклама мемонем. даҳум мошини фурӯшӣ. Opel Astra F дар кузофи Caravan Universal светои навхали бутулка. соли барои 1997 ҳастае ки ҳамгаз ҳам бензин дора, объем моториш 6 литри простой, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дискаҳои простой, баллони нав, салон тозак, мошин мегӯяд ҳолати хуби техникида дига маълумотша нагуфтиям. нархи мошина мегӯяд 30 000 мегӯем бо муомила мешавад ва мошин айни ҳол қарор дорад дар территорияи Душанбе пойтахта. рақамошон мегафон 13. кадоми дакам хеле Opel Caravan ки лозим аст марамад дига маълумоти пураша аз рақами поёмда гирем. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla Yax светои синӣ. соли барои 2006 сол 34 газ бензин, мотори 8 литр, коробка механика, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мегӯяд срочна мегӯяд сум дар кора, электропакет, кондитсионер, мошин мегӯяд хай чоткай бо хай савдо кадам метавонем мегӯяд срочна суми холи алиш палиш намешавад. нархи мошин мегӯяд 60 дӯстони азиз бо арзон мешавад ва мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе. рақамошон TCL. нархи мошин 60, номеро танази 2006 сол хеле светоб. кадоми шумо ки лозим ва маъқул аст бештар маълумотша аз худашон марамад гирен. агар шумо ягон рекламаи мошин, хона, замин, квартира, ягон аппарат дошта бошен ё ягон компания, марамад дар рақамо боло буда имо ба асоси 20 муроҷиат кунем, мо реклама мекунем. хоб ин буд навори имрӯзаи мо. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.